ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Тобови ҷангвари вазни миёнаи UFC Пауло Коста гуфт ки бо кадом шартҳо бо Ҳамза Чимаев муҳориба мегузаронад. Бале, фикр мекунам ки муҳориба бо Ҳамза Чимаев баргузор мегардад. UFC мехоҳанд ки ин муҳориба моҳи октябр дар Абу-Даби баргузор гардад. Аммо ман бояд ки ним сол интизор шавам ва проблемаи асосӣ дар ана ҳамин аст. онҳо ин муҳорибаро барвақттар ташкил кардан намехоҳанд, чунки барои турнири Абу-Даби ба онҳо муҳорибаҳои калон дар кор аст. Аммо бошум мехоҳам ки то он вақт ба ман боз як муҳорибаи дигар ташкил кунанд, масалан моҳи июн, ё ин ки ба ман ҷубронпулӣ барои интизор шудан диҳанд. ҳозир мо оиди ҳамаи ин чизҳо маслиҳат карда истодаем, гуфтааст Коста. хотиррасон мегирем ки рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби турнири UFC 294 ба нақша гирифта шудааст, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир бояд ки чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев баромад кунад ва UFC мехоҳанд ки дуюм муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи Пауло Коста зидди Ҳамза Чимаев шавад. Аммо чӣ гуна ки мебинем ин муҳориба ҳоло ҳам расман эълон шудагӣ нест. ҳамчунин ҳоло ҳам маълум нест ки рақиби Ислам Махачев кӣ мешавад. аз рӯи овозаҳо рақиби Ислам Махачев ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дарюш ё ин ки Дастин Порие шуда метавонад. дӯстон, дар навори гузашта гуфтем ки агар 3000 лайк ҷамъ кунем, пас мо оиди рақиби навбатии Лоиқ Раҷабов ба шумо маълумоти бештар медиҳем ва шумо аз 3000 лайк зиёд ҷамъ кардем. ташаккур барои чунин дастгириҳо. аммо бошад дар ваъдаи худ истодем ва ҳозир ба шумо оиди рақиби навбатии Лоиқ Раҷабов Матеуш Ребецкий маълумоти бештар медиҳем. Матеуш Ребецкий варзигари 30 сола аз Полша. ӯ рекорди 17-1 дорад ки 80% ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. аз 17 ғалабаи худ Матеуш 8-ро бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6-ро бо тариқи сабмишен ва 3 дигарашро боша бо қарори доваро ба даст овардааст. ӯ ҳамагӣ як бохт дорад ки ин бохт дар оғози карьерааш соли 2014 рух дода буд, ки дар ҳамон муҳориба дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд ва аз ҳамон вақт то ҳол ӯ боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест ва дар ғалабаҳои худ ғалабаҳои махсус дорад. масалан ғалабаи зуд ҳамагӣ дар 15 сония бо тариқи нокаут, 9 ғалаба дар якум раунд. тасаввур кунед дӯстон, 9 ғалабаи худро дар якум раунд ба даст овардааст. 5-ро бо тариқи сабмишен ва 4 дигарашро боша бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ. ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки Матеуш ҷангвари ҳаматарафа буда, ҳам дар замин ва ҳам дар стойка рақиби хеле хатарнок аст. Ребецкий ба UFC бо тариқи турнири Dana White Contender Series омадааст. ӯ соли 2022 рақиби худ Родриго Лидиоро дар якум раунд бо тариқи сабмишен шикаст дода соҳиби шартнома бо UFC шуда буд ва якум муҳорибаи худро дар UFC моҳи январи ҳамин сол зидди Ник Фиоре гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. акнун Матеуш Ребецкийро санҷиши ҳақиқӣ дар симои Лоиқ Раҷабов интизор аст, чунки Лоиқ рақиби оддӣ нест ва аз рақибони пешинаи Матеуш фарқ мекунад. ҳамчунин барои Лоиқ низ ин санҷиши ҷиддӣ хоҳад шуд. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинен UFC ба Лоиқ зуд рақиб доданд ва ин маънои онро дорад ки баромади Лоиқ Раҷабов ба онҳо писанд омадааст ва онҳо ҳарчи зудтар муҳорибаҳои Лоиқ Раҷабовро дидан мехоҳанд ва ба ӯ чунин имкониятҳоро дода истодаанд. Матеуш низ ҷангвари дурахшон аст ва боварӣ дорем ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле ва хеле дурахшон хоҳад шуд. дӯстон, оиди бартарии тарафҳои сахт ва сустии ҷангваро навор мекунем, аммо каме дертар. ҳозир боша навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.